шава ғалаба бисёре ғалабаи бигем ки принсипиалӣ ҳама чи дар ғалаба даште 4 нокдаун бигем дар 2 раунд барои шумо буд бисёр як мушкил буд айкиҷо ҳами қуввара гирифтен ва принсипи ҳами корра чихе нақша кардем хали набуда ки 3-4 бор ғалтидан хел кардем ки наоборот мезанем саперник барои ҳама мардуми тоҷик як ҳаракат кардем да то охир казадам 3-4 бор ғалтидан ай раунди сеюм пурра ба нафи шумо шуд чӣ гуна корбарӣ кардед хай мо планомон буд ки дар конца ҷанг мекунем як ягон планомон нагузашта коромон нарафта все равно як характер мекунем мо спортсменем барабар ҷанг мекунем то охира да ҳамин ҳаракат кардем шида як коромон нагузашта мо ҳаракат кардем ки бигзаронем кори худмона аби камарбандеро ки бисёри одамо бигем орзу мекунанд имрӯз дар китфи шумо аст ҳарчанд ки муваққатӣ ҳам ҳаст вале моли шумо аст бигем бовар доштем ки дар соли 2026 амира ба даст мебиёрем ва барои ҳимояи чӣ корора бора ма и поясро як сол пеш бояд мегирифтим меовардим тоҷикистон ҳаракат кардем он карат ай ман нашидак и карат иншааллоҳ ки шидак ай мода дар насибмон буда гирифтем овардем агар не уже 2 сол шидак ки уже ма кафе ме пояс давидестам гаштам ки камарбанд гирим биём тоҷикистон خیلی همه جریان رقابت نشون داد که سپرینک‌ها در بودارم در باره خوب داشته شما در همین مرحله آمادگیتون همین چیزا در کردن که بود است ها من کتی سپرینکم یکم برو جنگ نکردم уже سیم بویمونه برای اول هم دیگریمون изучат кардагем катиш ҳам дикаса кор кардагем барои аввал ҳам хали шида ки ваям планои хича кашидем ҳам планои хидмо накашидем ки хай худо мода додак паведара иншаллоҳ ки гирифтем овардем чӣ аст ки масалан имрӯз тамоми коршиносон тамоми варзишгарони дунё мехоҳанд ки бо варзишгарони тоҷик рӯбарӯ биёянд хеле либои спортсмен агар ки выступат мекуна мефораша ки дар либои организатсия бизана мефораша ки камарбанда бигира мо ҳам ҳаракат кардем дар организатсия ки мезанем ки камарбанда бигирем барои дар ҷое нарам ҳаракат мекунам кӯшиш мекунам ки якин бошам дар онҷо ҳарифе ки рӯбарӯи шумо омад ҳарифи навбатии шумо ӯзбекистон чӣ гуна ҳариф аст ва ваям духратни чемпион духратни ҷаҳона 2 бор боридагия ҳам саперники хеле бақувват буда ки мо ва хорошо хушу изучат кардагиш будем яке коромон нагузашта ки хай мо ҳам ҳамин рақиби навбатии шуморо дар назар дорам рӯпарӯтон фейс ту фейс кардем рақиб дингиша ака дингиша ман хел мекунам все равно хали опытный нест ай бача ки задум айра опытный нест ай хел мекунам больше хай одам мешинаса бисёр дар ӯзбекистон бисёр одамо мешинасанд ура хай мебинем да мо чи предлагат мекунанд агар ягон предложение эҳсос шавад катиба ҳам мебурем иншааллоҳ ки мазалаша мебинем бамием мадраим бисёр нафаро дар дафтари кории худ менависанд ки пас аз як чанд сол пас ягон ташкилоти дига гузариш кунанд шумо чӣ нақша доред мо да планомон пока что ближайшие 1 сол ози пока что ҳамин организация октагонда мешам я 4 таи дига бой дору по контракту да ва мезанем тамом мекунем ба уже мебинем да ё тарафҳои европа мерем ё тарафҳои уже россия да Россия мебинем подписат мекунем ҳар аввал пока что под вопрос монда ҳамчун як варзишгари муваффақ таманниёти шумо бар Нурулло Алиев ва Камариддин Ҳасанов я бор дигар таманниётон ба Нурулло Алиев ва Камариддин Ҳасанов ӯ ҳам ки бой дорад ман саперникша изучат кардагӣ нестам саперникша боёша дидагӣ нестам ике боша ака ай ҷони дили все равно ай баё аматани хидмо Нурулло Алиева балид мекунем тамошо мекунем иншааллоҳ ки мебурам бои Камариддин Ҳасанов Камил каратея чӣ гуфтанӣ ҳамин каратея иншааллоҳ мебурам ҳар роз катимоа я бача ихали спортсмено катима шкро я барбарша мезара шумо дар ҳамач калон ки мора бия пешбоз карде омадем неҷа ҳама каса ки мора встречат кардем мо миннат дорем ман миннатдории хидма ба президенти кишвара ҳаёт мекунам ки ҳамин қадар возможностҳоро метиҳад барои спортсменои хидмо ки мерем дар дигар давлатҳо хидмона нишон метиҳем парчами тоҷикистона мебардорем меем ҳама харсандӣ мекунем дар онҷа ки дар тоҷикистони мо дар ободия иншааллоҳ ки бо дальнейшем бо возможностҳое ки мо да метиҳад ки мо мерем сарбаланд мегардем дар дигар шаҳрҳо муваффақият раҳмати калом